салом дӯстон, Килиан Мбаппе расман бо Реал Мадрид шартнома баст. Футболбози тоҷике ки ба топ 5 футболбози қиматтарин ворид мешавад. Илия Тапурия исми қаҳрамони нав дар ташкилоти UFC. Лионел Месси охирин тӯпи тиллои худро дар осорхона гузошт. Ҳамаи ин ва дигар хабарҳо дар нашри имрӯзи барнома. Ахназарови тоҷик дар топ 5 футболбози қиматтарин дар тими наваш. Муродали Ахназаров ки қаблан дар низоми бошгоҳи Анталия Спорт буд, барои бозӣ ба кишвари дигар рафт. Ниҳмоятгар ба намояндаи чемпионати Гурҷистон дастаи Самтредия шартнома баст. Портали Трансфермаркет футболбозро 100 000 евро арзёбӣ мекунад. Бо ин нишондод ӯ ба 5 гарон арзиштарин бозингари даста ворид шуд ки дар маҷмӯъ 1,65 миллион евро арзиш дорад. Дар бошгоҳи нав нисбат ба тоҷикистониён як аргентинӣ, як ҳолландӣ ва 3 гурҷӣ гаронтаранд. Аз 125 то 225 000 евро. Муродали Ахназаров 19 сол дошта нахустин бор соли 2022 дар ҳайати асосӣ бо тими миллӣ барои бозии дӯстона бо Русия даъват шуда буд. соли гузашта бошад дар ҳайати тими миллии Тоҷикистон ғолиби мусобиқаи дӯстонаи ҷоми Мердека гардид. Лионел Месси ҳаштумин тӯпи тиллоии худро ба осорхонаи даста ҳадя кард. Месси ҷоизаи охиринро ҳамчун як бозингари Барселона ба даста наовард, аммо тасмим гирифт ки ҷоизаро ба ҳамон осорхонае диҳад ки дар он 7 ҷоизаи қаблӣ нигоҳ дошта мешавад. Ӯ соли 2003 то 2021 дар ҳайати Барселона бозӣ кардааст. ҳоло ӯ бозингари дастаи Интер Майамии амрикост. Килиан Мбаппе футболбози ҷавони фаронсавӣ бо бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид шартнома ба имзо расонид. Ин рӯзро мухлисони Реал дер боз интизор буданд. Маълум нест ки ин шартнома барои чанд сол ба имзо расидааст, аммо гуфта мешавад, агар Мбаппе то охири шартнома дар ин даста бимонад, дар умум метавонад 500 миллион евро ба даст орад. Роҳбарияти бошгоҳи шоҳона мехоҳанд таърихро бори дигар такрор кунанд. Онҳо қасд доранд тавре ки Роналдо ва Какаро якбора ба Реал оварда буданд, Мбаппе ва Ҳолландро низ ҳамин гуна ба даст оранд. ин ду бозингари ҷавон дар хатти ҳамла бозӣ мекунанд ва дар ҳоли ҳозир аз серхаридортарин бозингарон баъди Лионел Месси ва Криштиану Роналдо ҳисобида мешаванд. Шартномаи Килиан Мбаппе ҳамагӣ чанд вақт қабл бо бошгоҳи фаронсавии Парис Сен-Жермен ба охир расид. аз ҳамин лиҳоз намояндагони Реал тавонистанд дар вақти лозима ин ситораи футболро ба дастаи худ ҳамроҳ кунанд. Илия Тапурия исми қаҳрамони нин вазнини ташкилоти UFC. ӯ шоми гузашта қаҳрамони ин вазн Алекс Волкановскиро шикаст дод ва камарбанди қаҳрамониро ба даст овард. Тапурия аввалин қаҳрамони UFC аз Испания аст. ӯ қабл аз муҳориба ваъда дода буд ки Волкановскиро ба нафақа мефиристад ва тавре дида мешавад ин корро низ анҷом дод. муҳорибаи онҳо ҳамагӣ як раунд давом кард ва Тапурия бо чанд зарбаи ҷонкоҳ кори рақибро тамом кард. ин гуна сурат гирифтани муҳорибаро касе пешгӯӣ намекард, чун Волкановский яке аз варзишгарони хатарнок буд, аммо тавре гуфта мешавад варзиш пешгӯинашаванда аст. баъди муҳориба Алекс Волкановский гуфт худашро сафед карданӣ нест. воқеан рақиб худашро дар ин муҳориба хубтар нишон дод, аммо яқин бовар дорад ки намояндагони ташкилот барояш муҳорибаи такрорӣ баргузор хоҳанд кард ва дар ин навбат мухлисон дар муҳорибаи онҳо ғалабаи Волкановскиро хоҳанд дид. вале Тапурия акнун қаҳрамон аст ва ӯ интихоб мекунад ки бо кӣ биҷангад. Тапурия қаҳрамони дукаратаи ин ташкилот Конор Макгрегорро ба муҳориба даъват кард. албатта агар Конор дар муҳориба бо Майкл Чендлер ғалаба ба даст орад, ин муҳориба хеле диданӣ хоҳад буд. собиқ ҳимоятгари тими миллии Олмон Андреас Бреме даргузашт. ӯ 64 сол дошт ва гуфта мешавад маргаш дар натиҷаи сактаи ногаҳонии қалб будааст. Бреме дар ҳайати Олмон голи пирӯзиро дар финали ҷоми ҷаҳонии соли 1990 ба дарвозаи Аргентина зада буд. дар маҷмӯъ ӯ дар ҳайати тими миллии Олмон 86 бозӣ анҷом дод ва 8 гол ба самар расонидааст. Бреме дар мавсими соли 1990 ва 1991 бо Интер соҳиби ҷоизаи УЕФА ҳам шуда буд. ин буданд ҳама хабарҳои муҳими ҷаҳони варзиш. то барномаҳои дигар.